салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. Пол Погба, футболбози соҳибноми фаронсавии дастаи Ювентус, ҳамаи кору бор ва ҳамкорӣ бо ҷодугарону ҷанҷол бо мафияи бародарашро яксу гузошта ба кулли мардуми Тоҷикистон пешравии футболро хоҳон шуду онро тариқи навор расонаӣ кард. A Dushanbe. Buon divertimento a tutti, bambini, ragazzi. Vestiranno la maglia bianca e nera nelle nuove accademie in Tajikistan. Divertivi e giocate con passione. ин дар ҳоле аст ки дар маркази мамлакат аввалин академияи футболии бошгоҳҳои хориҷӣ ба фаъолият шурӯъ намуд. гап сари академияи Ювентус меравад ки ҳамакнун бачаҳо метавонанд он ҷо рафта зери шароити мусоид ва дарсҳои назариявӣ бо забонҳои англисӣ ва тоҷикӣ тамрин бикунанд ва ҳатто мегӯянд ҳар касе шомили тими ин бошгоҳ мегардад соле як маротиба дар чемпионати ҷаҳонии миёни академияҳои футболӣ дар шаҳри Турини Италия иштирок мекунад. хайр бачаҳо, ина ба Пол Погба ҳам баромадем ки шумо чемпион шавед, ҷоми ҷаҳон яксу, ақаллан дар чемпионати Осиё чемпион шавед. мурдем журналистон аз мутаассифона гуфтанд. бозиҳои лигаи чемпионҳоро муҳокима мекунем. марказитарин рақобати даври дуюми бозиҳои лигаи чемпионҳо бемуҳоббо дидори Манчестер Сити ва Борусия Дортмунд буд. ин дастаҳо ҳам пурқувватанд ва ҳам рӯбарушавии Эрлинг Ҳоланд бо дастаи қаблияш барои мухлисон аҷиб буд. голи задаи ӯро дидед? тамоман бовари кас намеояд ки бо чунин пойҳои дароз ва ҷуссаи бузург ба осмон парида гол мезанӣ. ҳарчанд ҳоло бо чунин усул гол задани Ҳоланд ба ними голи задаи Златан Ибрагимович намебарояд, вале аҷибтарин голи даври дуюм маҳз голи Ҳоландро бояд эътироф кард. аммо дарвозабони Борусия ба назар беҳунартарин одами ин бозӣ буд. голи задаи Ҷон Стоунс қариб аз маркази майдонро гумонам дарвозабон не, балки як футболбози оддӣ баргардонида метавонист. хулас Сити бо ҳисоби 2-1 ғалаба кард ва Гвардиола гуфт ки мо ҳамеша ба камбек одат карда будем ва ин барои ман писанд наёмад. аммо худи Гвардиола барои густохиаш бар зидди довари майдон Даниэл Орсато корди зард гирифт ва баъди бозӣ бо ӯ сулҳ карду нисбати қазияи ҷанҷол оромона суҳбат намуд. ҳамин аст қоидаи гапи майдон. ҷанг мекунӣ ва он дар майдони футбол боқӣ мемонад. Гвардиола ва Юрген Клоп то ҳадде ба нозикиҳои футбол аҳамияти хоса медиҳанд ки ҳатто чанд маротиба аз роҳаш баргашта бо довар чизеро муҳокима кард. Ҳоланд чӣ гуна ин голро зад? биёд аз ин зебоӣ лаззат бубарем. Жоау Канселу бо услуби дӯстдоштаи Лука Модрич партов кард ва Ҳоланд мисли шер аз миёни тӯдаи гургон ба ҳаво париду бо пои чапаш тӯбро вориди дарвоза намуд. аммо одамгарии худро пеши мухлисони дастаи қаблияш нишон дод. ӯ ба сифати эҳтиром голро истиқбол нагирифт ва худро он гунае нишон дод ки гӯё гол назадааст. омори норвегӣ шуморо ҳайрон мекунад. ӯро на дар лигаи чемпионҳо ва на дар премер-лигаи Англия манъ кардан намешавад. акнун аз ӯ лаззат бубаред аз оне ки Мбаппе ҳарифи асосии Ҳоланд бо ҳамдастаҳои худ як нав муносибати хунук ва бахилонаро нишон медиҳад. мавсими 2022-2023 ки навакак сар шуд, Ҳоланд аллакай 13 гол задааст ки худи дастаи Борусия то ҳол 12 гол дорад. аз як дастаи бузург бисёр гол заданро ҳозир фақат Ҳоланд метавонад. Ҳоланд бо чанд дастае ки дар лигаи чемпионҳо рӯбарӯ шудааст, танҳо дар дутоаш гол назадааст. инҳо Аякс ва Манчестер Сити мебошанд. дигар Борусия 1 гол, Севилья 6 гол, Брюге 4 гол, Генк 4 гол, Наполи 3 гол, Бешиктош 3 гол, ПСЖ 2 гол, Ливерпул 1 гол, Латсио 1 гол ва Зенит 1 гол аз ин футболбоз хурданд. ӯ акнун дар 21 бозии лигаи чемпионҳо ба задани 26 гол даст ёфтааст. голи задаи ӯро Гвардиола ба голи чандин сол пеш задаи Йохан Кройф баробар кард. ба ман бошад аз голи задаи ӯ партофти Жоау Канселу мақбултар шуд. акнун дӯстон, дигар номи Эрлинг Ҳоландро минбаъд мегирем. ба фикрам вақт расид ки Ибрагимович корномаи варзишиашро хотима медиҳад. ӯ бо чашмонаш дид ки нафаре аз ӯ зуртар дар майдон пайдо шуд. голи задаи Ҳоланд ба ёд ҳамон филми машҳури футболи Шаолин ё худ ба истилоҳи русӣ шаолинский футболро ёд меорад. кадом рӯз ин бача зарбае мезанад ки дарвозабон бо дарвозааш парида меравад. дар 23 соли охир
челси аввалин бор аст ки дар ду бозии аввали гурӯҳии лигаи чемпионҳо ғалаба намекунад. бошгоҳи лондонӣ дар даври гурӯҳии лигаи чемпионҳо муқобили залцбург мусовӣ кард ва дар бозии аввали ин мусобиқа аз дастаи динамо загреб бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд. бо ин тартиб дастаи челси дар 23 соли охир аввалин бор аст ки бо чунин омор рӯбарӯ мешавад. мавсими 1999-2000 ин даста дар даври гурӯҳӣ бозии аввалро бо милан мусовӣ 0-0 ва аз дастаи герд бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрда буданд. грэм поттер аввалин бозии худро дар дастаи челси баргузор кард ва ҳамчунин аввалин дебюти худро ба сифати сармураббӣ дар лигаи қаҳрамонҳо анҷом дод, вале аз ин дебют он қадар хотироти хуб нагирифт, чун муқобили залцбург мусовӣ намуд ки ин ба хости дили мухлисони кабудпӯшҳои лондонӣ нест. агар бозиҳои челси ба ҳамин мазмун идома ёбад, боварӣ дорам ки чемпионшип барои истиқболи ин даста омодагии хуб мебинад. ин ба грэм ё намедонам гарри поттер футбол пеш намеравад. реал мадрид боз шикастнопазир боқӣ монд. лейпцигро воима карданд ки реалро шикаст медиҳад, аммо ҳоло ҳам ин мардум қоил нашуданд ки реал шоҳи лигаи чемпионҳост. хулас дастаи шоҳона марҳилаи шикаст нахӯрданҳои худро муқобили дастаҳои олмонӣ идома медиҳад ва яке аз беҳтарин дастаҳои бундеслига лейпцигро дар даври дуюми марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳо бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. голи марко асенсиоро бояд алоҳида тавсиф кунем ва инам дар ҳолест ки валверде низ охир тамоман ба футболбози сатҳи олӣ табдил ёфтааст. дар 11 бозии охир муқобили дастаҳои олмонӣ реал ягон маротиба шикаст нахӯрдааст ки ҳатто бо баварияи муқтадир низ рӯбарӯ шуда буданд. рақиби ояндаи гаразмониҳо аз миёни дастаҳои олмонӣ боз лейпциг аст ки бозии ҷавобӣ бояд анҷом диҳад. карло анчелоти баъдан гуфт ки мо бозии зур нишон надодем, аммо лейпцигро нагузоштем ки ба дарвозаи мо гол занад. он чизеро ки мехостем гирифтем, гуфтааст карло анчелоти. акнун ба омори ин сармураббии итолиёвӣ назар кунед ва кӯдаконро аз назратон дур намоед ки ба қавли талхаашон накафад. анчелоти дар лигаи чемпионҳо дирӯз 100-умин ғолибияти худро истиқбол гирифт ва дуюмин сармураббие шуд ки дар лигаи чемпионҳо аз ҳама зиёд ғолибият ба даст овардааст. то рекордсмени мутлақи ҷаҳон шудан дар ин омор танҳо 2 ғолибияти дигар намерасад. аз ӯ пеш алекс фергюсон аст ки дар мусобиқаи мазкур 102 маротиба ғолибият ба даст овардааст. ба назар чунин мерасад ки ба наздикӣ ин рӯйхат шефи дигар пайдо мекунад. омори дигареро аз ин даста бароятон мегӯям. лука модрич майда ба қавле пир шудааст. ӯ баъди бозии дирӯзааш солхӯрдатарин футболбози даста гардид ки дар лигаи чемпионҳо бозӣ мекунад. ҳоло модрич даврони 37-солагии худро пушти сар менамояд ва як кас нагуфт ки ӯ пир шудааст ва мунтазам дар бозиҳои даста иштирок мекунад. пеш аз ӯ соли 1965 футболбози дастони ин бошгоҳ ференс пушкаш дар 38-солагиаш дар лигаи чемпионҳо иштирок карда буд. харватӣ ҳамин қадар хомӯшона ва зебо бозӣ мекунад ки касе намегӯяд ӯ футболбози солхӯрда аст. баръакс сол то сол сифати бозиаш беҳтар мешаваду бадтар не. чӣ кайфияте дорад тамошои бозиҳои модрич, махсусан пасдиҳии ӯ бо услуби тоб додани туп дар ҳаво. баъзе 37-солагаи воимаро ҳатто дар курсии эҳтиётӣ буданашро намехоҳанд. ПСЖ ҳам бад нест. онҳо то ҳол баъди сармураббигии Кристоф Галтье ягон маротиба дар ягон бозӣ новобаста аз кадом чемпионат ҳоло шикаст нахӯрдаанд. агар бигӯед ки онҳо муқобили дастаҳои ноарзанда бозӣ карданд, хато мекунед. ПСЖ ғайри дастаҳои шӯхӣ карда гӯем лигаи фермерҳо ҳамчунин дар лигаи чемпионҳо Ювентусро шикаст доданд ва ҳатто Лил ва Монакоро низ мағлуб намуда буданд. дар 10 бозии баргузор кардаашон 9 ғалабаву 1 мусовӣ доранд. охирин маротиба онҳо 20 марти соли 2022 аз Монако шикаст хӯрда буданд ва акнун дигар фақат ғалаба ва боз ғалаба. футболбози ин даста Килиан Мбаппе аввалин фаронсавии бошгоҳ гардид ки дар 6 бозии охири бошгоҳ дар лигаи чемпионҳо пайваста гол мезанад. инҷо бозиҳои охири мавсими гузаштаи мусобиқа ҳисоб карда мешавад ки то аз пеши роҳашон баромадани Реал Мадрид Мбаппе дар ҳар бозӣ гол мезад. дар 6 бозии охир Мбаппе 8 гол дорад. ана Неймарро чӣ қадаре ки маъқулатон аст таъриф мекунем. мардак дар 10 бозии охири дастаи ПСЖ 11 гол ва 7 паси головар дорад ва ҳоли ҳозир беҳтарин нишонзани лигаи 1 Фаронса ба ҳисоб меравад. ӯ дар бозии дирӯзаи лигаи чемпионҳо ки ПСЖ дастаи Маккабиро бо ҳисоби 3-1 мағлуб кард, голи 11-уми худро бо пираҳани ПСЖ дар мавсими имсола зад.
8 гол дар Лигаи 1 ва 3 гол дар Лигаи Чемпионҳо. Месси чӣ? Аргентинии нобиға рекорди навбатиро дар корномаи варзишиаш навишта кард. Ӯ низ дар муқобили Маккаби гол зад ва аввалин футболбозе дар таърих гардид ки 18 мавсим пайҳам дар ин мусобиқа гол мезанад. ӯро танҳо Карим Бензема метавонад ки гузарад. Фаронсавӣ дар 17 мавсими Лигаи Чемпионҳо гол задааст ва осе ба шифо ёбаду имсол гол занад, омори ӯ низ 18 маротиба мешавад. Криштиану Роналду бошад 16 мавсим пайҳам дар Лигаи Чемпионҳо гол задааст. акнун фаҳмидед ки чаро Роналду мехост аз МЮ ба дастае равад ки дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ мекунад. 14 голи дигар дар ин мусобиқа барои рекорди Роналдуро шикастан мондааст. агар гузарад, медонам ки мухлисони Криш чӣ мегӯянд. Месси ба дастаҳои суст гол задааст. чӣ хеле ки ҳозир мухлисони Месси муқобили Роналду ҳамин баҳонаро пеш меоранд, аммо ӯ ба як рекорд шаби гузашта Роналдуро аллакай гузашт. бо голи охиринаш ба дарвозаи Маккаби ӯ ягона футболбозе гардид ки ба дарвозаи 39 дастаи дунё дар Лигаи Чемпионҳо гол задааст. Роналду ба дарвозаи 38 даста дар Лигаи Чемпионҳо голзанӣ карда буд. ба фикрам ҳоло Роналду то ҳадде асабӣ аст ки эй гӯӣ як шапотӣ мехӯрӣ, беҳтараш ба ӯ наздик нашавед. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.